ассалому алайкум ҳамватанони азиз, лайк мондан подписываться кунед, фаромӯш накунед. дар бораи эҳтироми падару модар ман доим гуфта меистам, доим дар ҷое ки ба ёдам ояд як ба ёд ояд, мисол қисса ба ёд ояд, ба шумо мегӯям. Якта мард падараш оварда дар замони Мусо алайҳиссалом ҳамихел будааст ки падарашон пир мешудааст, бурда дар як ҷар мекардааст. ҳатто модари манам як шаб ман бародарам моро пайро кард, гуфт ки ман бисёр шуморо ғам метавонам, мара барои як шаб дар ягон ҷо монем ки дар ягон пиронсохона барпартоем мара ки шумо ғам метавонем шаб хобравӣ наемонам, шаббедорӣ мекашем. Бародарам қати ҳар ман бародарам дар бари модарам шудем, дар оғӯш шудем, гиря кардем: очаҷон игапа нагин, очаҷон игапа нагин, ки мо дар назди Худованд осӣ гунахкор мешавем, ки вақте ки шуморо агар ки озор дода бошем, мо шуморо озор додем, не, шумо маро озор наметавонед, баръакс ман шуморо озор додистам. Модарам мехел модарам ором кардем, гуфтем: не, ин корро мо намекунем, ҳеҷ гоҳ намекунем, барои ки дини ислом аз мо талаб мекунад, хоҳиш мекунад, падар модар бояд ки мо чӣ кунем, эҳтиром кунем ва ҳамчун гаҳвара ки чашм нигоҳ дорем то зинда буданашон. дар замони Мусо алайҳиссалом як одат будааст ки падар модар ки пир мешудааст, бурда дар як кӯл вай мекардем, ҷар мекардааст. баъд як мард ҳамин хел падарашро меёрад, падараш механдад, мегӯяд ки чаро ту механдӣ, чаро ту хурсанд ҳастӣ? баъд мегӯяд ки ман падарамро дар пирияш ҳамин кора кардаги будам. баъд ӯ мард вай мекунад ки ман падарама ихе кунам, пас фарзандам маро ихе мекунад. баъд падарашро гирифта оварда дар як сабадча монда нигоҳу бинаш мекардааст. аз ҳамон замон баъд чӣ шуд, падар модар ба як ривояте ки эҳтиром карда мешуд то бо замоне ки пайғамбарон салом буд. дар замони омадан мисоли эҳтиром падар дар замони пайғамбар салом бо оят нозил шуд ки падару модарро чӣ кунед, эҳтиром кунед. дар сураи Луқмон бинед, ояти 14 омадаги, дар сураи Аҳқоф омадаги аст дар бораи эҳтироми падару модар. дар бораи бо ризоги Худованда касе ба даст меорад ки падару модарро хурсанд карда бошад. касе ки падару модар агар дуошо гирифтагӣ бошад, хурсанд карда бошад, Аллоҳ таоло аз ӯ инсон розӣ аст. вақте ки Аллоҳ таоло аз мо розӣ бошад, хурсанд бошад, мо ҳамаи кормо дар ҳаёт барор мегирад иншоаллоҳ. ҳамфаҳмед? барои ҳамин падару модарро дар зиндагиш бирасед. ҳатто ки агар шуморо мисли модари ман агар омада гӯяд ки ман шуморо ғам метавонам, баред дар бисёр пиронсохона бартед, накунед ин корро. гӯяд ки не, очаҷон, падарҷон, мо ин корро намекунем, ин фармони Худованд аст. бинед ки дар як кишвари ғайри мисол мусалмонӣ мо зиндагӣ мекунем, мисол дар Россия зиндагӣ мекунем, чӣ қадар эҳтиёт мекунем ки чӣ накунем, ягон вай накунем, чӣ мегӯям, қонунро вайрон накунем, дар ягон ҷо ҷарима наспорем, то ки моро депор накунанд, то ки моро чӣ мегӯям, визамонро маҳкам накунанд. аз қонунҳои ғайри худовандӣ метарсем мо. чаро аз қонуни Худованд метарсем ки падар модарро эҳтиром кунанд дар кора? чаро ки қонуни Худовандро мо риоя намекунем ки падар модар вақте ки ҳатто ки ғам кияд, нима шаб хезад, чой гӯяд, об гӯяд, нигоҳубӣ намекунем, мегӯем ба ҷонам задӣ, дилам задӣ, аз Худованд наметарсем, нигоҳубӣ намекунем, аз қонунҳои бандаш метарсем ки қонуни и давлати дунявиро бандаш вай кардагия, барқарор кардагия. қонуни Худованд бо забони пайғамбаро ба мо дар Қуръони Карим нозил кардагия. мо аввал бояд ки аз қонуни Худованд метарсем, мо аввал бояд ки қонуни Худовандро риоя кунем ва дар барош ин қонуне ки мо зиндагӣ мекунем дар инро риоя кунем. барои чӣ мегӯям ки касе донад дар намонад? касе ки медонад эҳтироми падару модарро, ку падару модарро ҷон гуфта нигоҳ мекунад ва дар ҳаёташ мисли яъни ман ҷон гуфта хурсандӣ карда зиндагиша ба сар мебарад. ин ҳама дар ҳама ҷо корам барор мегирад иншоаллоҳ. Мошоаллоҳ, баракаллоҳ. мегӯям ки чашм накунед. динам ба як кас гап задам, чашм кард, ҳамаи ҳамин чизое ки дар галерея буд удалиш рафт, ҳамаи чизои дар кори. барои ҳамин мошоаллоҳ, субҳаналлоҳ, баракаллоҳ бигем вақте ки суханҳои маро гӯш мекунед ки апам, и муаллима хушҳол будааст. ман алҳамдулилла хушҳол, хушбахт ҳастам, барои чи ки аввалаш ки ман аз Худованд метарсам, қонуни Худовандро риоя мекунам ва қонуни он шаҳри кишваре ки ҳастам, онро риоя мекунам. якумш. дуюмш ки падару модарро дуошо гирифтагиам. сеюмш ки ба касе кордор нестам. ба зиндагии худам вобаста, инам ҷуштагӣ не. фикр мекунам ки як манфиате барои як кас карда бошам, як фоидае ки аз худам ба инсонҳо оварда бошам. мегӯяд ку дар як саволҳо, дар як сухондагӣ дидам ки ва худа саволте пеш аз хобравият мегӯяд. саволте ки оё ту дар ин рӯз пас аз баромадани офтоб то нишастани офтоб чӣ корҳои хуберо анҷом додӣ? чӣ кори хуберо анҷом додӣ? худро мегӯяд як ҳисоб китоб кун, мегӯяд пеш аз он ки саратро бар болини хоб монда хоб равӣ. худро як чӣ мегӯям, анализ кун, рентген кун ки чӣ корҳоеро иҷро кардӣ, пас хоб рав.
инсон агар пеш аз хобравии худаш як бор бисанҷаду мисол чӣ мегӯян корҳои амрӯзаш агар ҳисоб китоб кунад ку инсон дигар хел инсон мешавад. Пагоҳ мехезад ку дигар хел аз хоб мехезад. Ҳамин агар шумо кунед ку мебинед ки чӣ хел мешавад. Ман ҳамин хел худамро аз соли медонед 2020 будам ин хел кардагӣ будам. 25 сол шуд. 20 сол не 20 сол шуд. 2020 буд, 2000 буд, 2005 будам. Хел савол ҷавоб хондагӣ будам. Як ҷо баъд амина дар худам вай кардам. Риоя кардам ки кани канам баъд пеш аз хобравӣ савол ҷавоб мекардам. Худам ки чӣ хел баъд ҳамун дигар хел инсон шудам. Шумо пеш аз хобравитон иншоалло ин кора кунед ку ҳисоб ки дар ҳамун рӯз чӣ кор кардед. Баъд аз офтоб баромадан, пеш аз офтоб баромадан мисол мо чӣ мекунем ку намоз мехонем. Пас аз офтоб баромадан аз паси зиндагӣ мешавем. Кани бинед ки чӣ кор кардед мисол аз хоб хестан то хоб рафтантон. ин худро чӣ мегӯянд ҳисоб китоб кардан пеш аз он ки аз ин дунё гузаштан. Дигар хел инсон мешавед. Ва худамро кардагим баъд аз он дигар хел инсон шудагим. Бале. илтимос лайк ва подписаться фаромӯш накунед. Агар такрор карда бошам боқӣ надорад. Такрор модари дониш. Зинда саломат ва хонавод сакловат.